ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. ҳаводорони ахбори криминалӣ боз фурсате расид ки тавассути барномаи милитсия хабар медиҳад тафсилоти баъзе аз ҷиноят, кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ва фаъолияти милитсияи суғдро ки барои тинҷиву осоиштагӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ анҷом медиҳад манзур дорем. дар оғоз ба сархати гузоришҳои барнома таваҷҷӯҳ намоед. мусодираи маҳсулоти гӯштӣ ба саломатӣ хатарнок дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Калора та чӣ истифода мебарем? Калораи забони шир истифода метавонем. милитсияи қалбакӣ бениқоб ва ҳаракатҳояш ошкор шуд. Я бор 700 сум буд, я бор 2700 сум буд. барои он ки он нафар бовар кунад шумо корманди маҳкумоти милитсия ҳастед, шумо ба ӯ чӣ нишон додед? Кодексоро. шаҳри Хуҷандро аз гадои талбандаҳо тоза мекунанд. нуқтаи сайёри милитсия дар хизмати аҳолӣ. таъмини хонандагон бо шиноснома дар вазъияти тантанавӣ. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳоро манзур хоҳем дошт. сюжаи аввалини барнома оид ба фаъолияти нуқтаи сайёри милитсия маълумот медиҳад. нуқтаи сайёри милитсия микроавтобуси махсуси хизматии тамғаи Газел Next ҳуҷраи кореяст ки барои шунидани муроҷиат ва дархостҳои аҳолӣ пешбинӣ шудааст. фаъолияти нуқтаи сайёри милитсия аз навгониҳои хизматии милитсия ба аҳолӣ аст ки дар доираи барномаи давлатии ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 роҳандозӣ ва дар ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон мавриди амал ва истифодабарӣ қарор гирифтааст. нуқтаи сайёри милитсия микроавтобуси махсуси хизматии тамғаи Газел Next ҳуҷраи кореяст ки барои шунидани арзу шикоят, таклифу пешниҳод ва дархостҳои аҳолӣ пешбинӣ шудааст. мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд 2 адад чунин микроавтобусҳои хизматиро дар ихтиёр дорад. як адад воситаи нақлиёти мазкур дар тавозуни шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии дастгоҳи раёсат ва нақлиёти дуюм ба шуъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара вобаста шудааст. чанде қабл ҳайати гурӯҳи курии нуқтаи сайёри милитсияи шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба маҳаллаи Чашмаи Арзанаи шаҳри Хуҷанд ки аз маркази шаҳр дур ҷойгир аст сафар намуданд. дар чорабини мазкур ки аз вохӯрӣ ба аҳолӣ ва ҳисоботи нозири минтақавӣ оғоз ёфт, ҳамоҳангсози миллӣ оид ба ислоҳоти милитсия, полковники милитсия Валихон Ҳамдамзода, сардори шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд, полковники милитсия Рамзии Шосулаймонзода иштирок ва суханронӣ намуданд. дар баробари муаррифии ҳайати гурӯҳи курии самтҳои фаъолият ва мақсади нуқтаи сайёри милитсияро ба аҳолӣ фаҳмониданд. ҳамчунин нозири минтақавии милитсия капитани милитсия Хушвақт Ҷангиев ба сокинон оиди вазъи криминогении минтақа ҳисобот дод. сокинони маҳаллаи Чашмаи Арзана ба ҳайати курӣ вобаста ба ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ таклифу пешниҳодҳо карданд. дар идома аз имкониятҳои нуқтаи сайёри милитсия шаҳрвандон дидан намуда арзу муроҷиати онҳо қабул карда шуд. ҳамин гуна чорабинӣ бо сокинони маҳаллаҳои сеюм ва ҳаштуми шаҳри Хуҷанд гузаронида шуд. дар маҷлисгоҳи муассисаи давлатии таълимӣ барои хонандагони болаёқати шаҳри Хуҷанд вохӯрии ҳисоботи нозири минтақавӣ лейтенанти калони милитсия Шодрӯз Шаропов доир гардида иштирокчиёни чорабинӣ аз ҳолати воқеии криминогении маҳалли зист дар давраи 10 моҳи соли ҷорӣ огаҳӣ ёфтанд. маърузаи ҳисоботии нозири минтақавӣ оид ба вазъи ҷинояткорӣ, корбарӣ ҷиҳати ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва дигар масъалаҳои самтӣ иборат буд. зимни мулоқот сокинон аз фаъолияти нозири минтақавӣ изҳори қаноатмандӣ намуда фаъолияти нуқтаи сайёри милитсияро усули боз ҳам наздиксозандаи робитаи милитсия бо ҷомеа унвон карданд. дар ду минтақаи сафарбаргардидаи шаҳри Хуҷанд ки дар ҳар кадоме 3 соатӣ идома кард, гурӯҳи корӣ 5 муроҷиат ва 11 таклифу пешниҳоди аҳолиро ба қайд гирифт. аз ҷумла зиёдшавии сагони дайду ва хавфи онҳо ба аҳолӣ масъалае буд ки сокинон бартарафсозиашро аз милитсия дархост намуданд. ҳафтаи гузашта дар маркази ҷамоати деҳоти Чилгазии шаҳри Исфара низ нуқтаи сайёри милитсия ба аҳолӣ хизматрасонӣ намуд. чорабинии хизматӣ бо иштироки намояндагони вазорати корҳои дохилӣ баргузор гашт. ба аҳолӣ мақсаду мароми роҳандозӣ шудани нуқтаи сайёри милитсия фаҳмонида шуд ки ҳадафи он хизматрасонӣ дар ҷойҳо ба аҳолӣ, наздиксозии алоқаи мақомоти милитсия бо сокинон ва дар ин замина рушди ҳамкории милитсия ва ҷомеа мебошад. дар ҷараёни мулоқот нозири минтақавӣ ба аҳолӣ ҳисобот дода таклифу пешниҳодҳои аҳолӣ шунида шуд.
нуқтаи милитсияи сайёр имконият фароҳам овард ки сокинони ҷамоати деҳоти чилгазии шаҳри Исфара мушкилоти алоқаманд ба фаъолияти милитсияро дар ҷои зисти худ ҳал намоянд. Аз ин баъд аз рӯи нақша ҳафтаи як маротиба ҳайати кории нуқтаҳои сайёри милитсия ба минтақаҳои дур аз маркази шаҳру ноҳияҳо сафарбар шуда ба аҳолӣ хизматрасонӣ менамоянд. нозирони минтақавии милитсия вазифадор шуданд ки пешакӣ аҳолиро аз баргузории чорабинӣ огоҳ намоянд. гурӯҳи кории мақомотҳои милитсия ва прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зимни санчини нуқтаи коркарди гӯшти ба соҳибкори инфиродӣ Илҳом Акбаров тааллуқ дошта миқдори зиёди маҳсулоти гӯштиро пайдо намуданд ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест. дидаву донистан нигоҳдорӣ ва ба фурӯш баровардани маҳсулоти гӯштие ки ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад сабаб шуд ки нисбати шаҳрванд Акбаров Илҳом Мухторович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд тибқи талаботи моддаи 209 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. бо гирифтани ахбороти оперативӣ кормандони мақомоти прокуратура ва милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми гузарондани санҷиш ба тариқи назорати умумӣ дар нуқтаи коркарди гӯшти ба соҳибкори мазкур тааллуқ дошта воқеъ дар кӯчаи Ҷураеви ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маҳсулотҳое дарёфт гардид ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест ва ҳаёту саломатии истеъмолкунандаро дар хатар мегузорад. Як ҳафта як дута гов мекуштем. Калора та чӣ истифода мебарем? Калаи забонаша ресторан метем. Забонаша? боқимонда гӯштаи калора чӣ метем? Гӯшташа як одам омда гиро мерафт аннама. ҳангоми санҷиш 516 килограмм гӯшт дар ҳолати муқаррарӣ ва ях карда шуда ҳамчунин 8 адад калаи чорво дарёфт гардид ки дар ҳолати ғайрисанитарӣ нигаҳдорӣ шуда қисме аз онҳо аниқтараш 85 килограмм гӯшти ях карда шуда 8 адад калаи чорво дар ҳолати кӯҳна ва сармозадагӣ барои минбаъд ба фурӯш баровардан нигоҳдорӣ мешуд. мувофиқи маълумотномаи маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ ин маҳсулоти гӯштӣ аз ҷиҳати сифатнокӣ ба саломатии инсон хатар дорад, зеро дар таркибаш моддаҳои зараровар мавҷуд мебошад. барои муайян намудани ташхис ба 3 шӯъба ворид карда шуд: шӯъбаи микробиологӣ, бактериологӣ ва кимиёвии заҳринагӣ. бактерияҳое ки дар таркиби ҳамин гӯшт ҳаст ба саломатии инсон хатарнок ҳисобида мешавад. дар идомаи санҷиши назоратӣ ошкор карда шуд ки соҳибкори инфиродӣ Илҳом Акбаров барои коркарди гӯшт сокини шаҳри Хуҷанд Муроҷон Рустамовро ҷалб намуда дар шароити ғайрисанитарӣ бо истифода аз хизматрасонии ӯ аз калаи чорво маҳсулоти гӯштӣ омода менамуд. зимни санҷиш аз манзили истиқоматии номбурда воқеъ дар шаҳри Хуҷанд 99 адад калаи чорвои майдаи шохдор ва 51 килограмм гӯшти коркардшуда мусодира гардид ки барои ба муомилот баровардан пешбинӣ шудааст. натиҷаи ташхис хатарнок ки ин маҳсулоти гӯштиро ҳам тасдиқ кард. бо ин кирдорҳояш Акбаров Илҳом талаботҳои моддаи 209 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистонро вайрон намудааст ки аз тарафи прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати номбурда бо моддаи 209 қисми 1 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакии он идома дорад. дар ҳолати ғайрисанитарӣ коркард ва омода намудани маҳсулотҳои гӯштӣ, нигоҳдории гӯшти муҳлати истеъмолаш гузашта, фурӯши маҳсулоти гӯштӣ бе маълумотномаи бойторӣ, ҷамъоварии устухонпораҳо ки метавонад ҳамчун манбаи сироят ба атрофиён зарар расонад, далелҳое мебошад ки дар парвандаи ҷиноятӣ нисбати Илҳом Акбаров оғоз гардида ҷамъоварӣ шуданд. ғизои тозаву бехатар нигоҳдорандаи саломатии инсон мебошад. ҳам истеҳсолкунанда ва ҳам истеъмолкунанда набояд ин омили нигоҳдорандаи саломатиро нодида гиранд. Отабек Сатторов, истиқоматкунандаи шаҳри Бохтар дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд худро корманди мақомоти корҳои дохилӣ муаррифӣ намуда бо таҳдиди ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб намудан сокини шаҳри Хуҷандро фиреб дода маблағи пулӣ ва телефони мобилияшро тасарруф кардааст. баъди муроҷиати ҷабрдида милитсияи қалбакӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб гардид. муроҷиати марди 22-сола сокини шаҳри Хуҷанд ба шӯъбаи Кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар хусуси мавриди таҳдиду тамаҷҷӯҳӣ қарор гирифтанаш аз ҷониби нафаре ки худро корманди милитсия муаррифӣ намуда бо баҳонаи аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намудан аз ӯ дар 2 марҳила 3440 сомонӣ гирифтааст. чеҳраи шаҳрванд Сатторов Отабек Раҳмоналиевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри Бохтари вилояти Хатлон муваққатан сокини шаҳри Хуҷандро бепарда сохт ки дар асл на корманди
корманди мақомот балки бадномкунандаи мақомот шаҳрванди оддӣ ва кироякорест ки бо хизматрасонӣ ба мардум маишати рӯзгорашро таъмин менамояд. Гумонбаршуда Сатторов бо баҳонаи рақами телефони ҳамзисташро дар шабакаи Инстаграм гузоштан ҷарбдидаро даъват намуда ӯро бовар мекунонад ки корманди милитсия аст ва дар сурати пардохт накардани маблағ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда аз озодӣ маҳрум менамояд. Я бор 700 сум дод, я бор 2700 сум дод. барои он ки он нафар бовар кунад шумо корманди мақомоти милитсия ҳастед, шумо ба ӯ чӣ нишон додед? Кодексоро. Кадом намуди кодекс? Кодексои ҷумҳури Тоҷикистон. Кодекси ҷиноятӣ? Ҷиноятиро. дар ҳамаи утоқи корӣ буд кодексҳои худатон овардед? Ман худам овардам. аз киҷо овардед? Аз хона. вохӯрии онҳо санаи 19 ноябр дар маҳаллаи 20 шаҳри Хуҷанд сурат гирифта, гумонбаршуда ҷабдидаро ба ҳуҷраи истиқоматӣ воқеъ дар ошонаи якуми бинои навсохтмон ки ҳамчун ҳуҷраи корӣ муҷаҳҳаз буд, оварда бори аввал телефони мобилӣ бо арзиши 1800 сомонӣ, 700 сомонӣ пули нақд ва шиносномаашро мегирад. дар идома ба хотири оғоз накардани парвандаи ҷиноятӣ ва бо ҷарима маҳдуд намудани ҷазо боз пардохти 2740 сомониро талаб намуда санаи 21 ноябр ин миқдор маблағи пулиро низ аз ӯ гирифтааст. нусхаи кодекси ҷиноятӣ ва шароити идоравӣ доштани ҳуҷра замина гузоштааст ки ҷабрида ба гапҳои дурӯғу бофтаи Отабек Сатторов бовар кунад. ошкор гардидани мардум фиребӣ милитсияи қалбакиро бениқоб сохт ва нисбати ӯ тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии Отабек Сатторов маълумот дошта ё зарар дида метавонанд ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд. идомаи барнома. мақомоти милитсия бо ташкили амалиёти талбанда шаҳри Хуҷандро аз талбандаю гадоҳо тоза хоҳад кард. иқдоми шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба хотири пешгирӣ аз гаштугузори талбандаҳо пешбинӣ шудааст ки бо рафтори худ маданияти шаҳрдориро халалдор мекунанд. бо доир намудани амалиёти талбанда ки ҳадафи он таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирӣ аз гаштугузори афроди садақаҷӯ ва талбанда дар ҷойҳои ҷамъиятӣ аст, масъулини шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дар якҷоягӣ бо кормандони қабулгоҳ таҳвилгоҳ барои оворагард ва гадоёни дошташудаи раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба шаҳри Хуҷанд сафарбар шуда давоми 2 соати корбарӣ зиёда аз 25 нафар афроди ҷугитабор сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент, Бобоҷон Ғафуров, Ҳисор ва сокинони маҳаллӣ истиқоматкунандагони шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Ҷаббор Расулов, Бобоҷон Ғафуровро аз саҳни марказҳои савдо, ошхонаву тарабхона, бозор, ҳудуди боғу гулгаштҳо, чорроҳа ва нуқтаҳои серодами маркази маъмурии вилояти Суғд ҷамъоварӣ намуданд, ки бо вонамуд кардани фақиру бенаво ба талбандагӣ машғул буданд. занони қобилияти меҳнатӣ дошта, солиму бардам бо ҷалби фарзандони ноболиғ ва истифодаи онҳо ҳамчун омили таваҷҷӯҳ ва таъсиррасонанда ба раҳгузарон ба гадоиву талбандагӣ машғул шуда, тавре иброз медоранд ин кор барояшон одат шудааст. кормандони милитсия нафарони боздоштгардидаро ба қабулгоҳ таҳвилгоҳ барои оворагард ва гадоёни дошташудаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дастрас намуда дар баробари муайян намудани шахсият ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд, то ин ки ба меҳнат ва зиндагии солим сафарбар шаванд. ягона таъсиррасоние ки мақомоти корҳои дохилӣ имрӯзҳо барои пешгирӣ аз гаштугузори нороҳаткунандаи талбандаҳо истифода мебарад, ин маҳдуд кардани гашту гузори озодонаи талбандаҳо ҳаст. бо ҳамин восита фазои фаъолияти онҳоро номувофиқи танг месозад, то ин ки аз гадоӣ даст кашанд. ба таъкиди милитсия омили дигаре ки инсонҳои солим рӯ ба муфтхӯрӣ меоранду гадоӣ мекунанд, раҳмдилии мардуми хайрхоҳ аст, ки бо қонеъ кардани талаби садақаҷӯ сафи гадою талбандаҳоро зиёд кардааст. ин дар ҳолест ки мумкин аст хайру эҳсонро ба интернатҳо, хонаи маъюбону бепарасторон ва дигар корҳои ободонӣ ба манфиати ҷамъиятӣ нигаронда шуда сарф намуд. шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд тасмим гирифтааст бо ҷалби нозирони минтақавии милитсия, хадамоти посбони пайраҳадорӣ ва қабулгоҳ таҳвилгоҳи калонсолон барои пешгирӣ аз гаштугузори талбандаҳо дар шаҳри Хуҷанд мунтазам корбарӣ намояд. масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд марҳилаи нави корҳои фаҳмондадиҳӣ бо хонандагон ҷиҳати гирифтани шиноснома ва дар вазъияти тантанавӣ соҳибшиноснома намудани онҳоро оғоз намуд. аз рафти ҳамин гуна чорабинӣ дар гимназияи рақами 1 шаҳри Хуҷанд гузориши навбатӣ маълумот медиҳад.
таъмин намудани наврасони ба синни 16 солагӣ расида ба шиносномаи умумии шаҳрвандиро хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ яке аз самтҳои корбарӣ интихоб намуда дар ҳамкорӣ бо муассисаҳои таълимӣ бурдани корҳои фаҳмонидиҳӣ бо хонандагон ва ташкили чорабиниҳои тантанавии тақдими шиноснома дар муҳлатҳои муқаррар намудаи қонунгузорӣ наврасонӣ ба синни шиносномагирӣ расидаро бо ҳуҷҷати асосии муайянкунандаи шахсият ва шаҳрвандӣ таъмин менамояд. маҳаки асосии иқдоми мазкур дастрасии хонандагон бо шиноснома барои бемамоният ҳуҷҷатсупорӣ ба маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, то ин ки дар интихоби касбомӯзӣ наврасон ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд масъулини хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирӣ марҳилаи навбатии корбариро шурӯъ намуданд. ҳафтаи равон бо иштироки сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд майёри милитсия Нозим Неъматуллозода дар гимназияи рақами 1 шаҳри Хуҷанд маросими бо тантанаи шиносномаспорӣ ба 20 нафар хонандагон доир гардид, ки қаблан ба таври гурӯҳӣ муроҷиати онҳо қабул гардида буд. пеш аз супоридани шиноснома намояндагони хадамот маълумоти заруриро вобаста ба қоидаҳои шиносномадорӣ, фарҳанги истифодаи он, мавқеи шиноснома дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва бартариати соҳиб шудан ба он маълумот доданд. бори аввал ба даст гирифтани ҳуҷҷати асосӣ дар вазъияти тантанавӣ хонандагонро рӯҳбаланд намуд. тавре масъулин иброз доштанд, бо тамоми мактабҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд ҳамкорӣ бароҳ монда шуда, марҳила ба марҳила хонандагони ба синни 16-солагӣ расида ба шиноснома таъмин карда мешаванд. ҳамкории муассисаҳои таълимӣ бо хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ шароит фароҳам овардааст, ки хонандагон бе мушкилӣ соҳибшиноснома шаванд. дар ин бахш иштирокчиёни ҳаракати роҳро аз оқибати қоидаистезӣ воқиф хоҳем кард. ҳодисаҳои роҳу нақлиётиеро манзур менамоем, ки ҳамкасбонамон аз шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дастрасӣ барнома намуданд. сарфи назар намудани талаботҳои қоидаи ҳаракат дар роҳ метавонад иштирокчиёни ҳаракатро ба ҳодисаҳои ғайриинтизори нохуш мувоҷеҳ созад, ки натиҷааш нороҳаткунанда хоҳад буд. чунончи санаи 20 ноябри соли 2022 тахминан соати 10 ронандаи воситаи нақлиёти мусофиркашонии тамғаи Мерседес Спринтер Музаффар Сатторов соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Нов Куркат ҳудуди ҷамоати деҳоти Сарбанди ноҳияи Спитамен аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётии пешгирикунанда аз садама аз уҳдаи идораи автомошина набаромада ба сабукрави тамғаи Мерседес Бенз таҳти идораи ронанда Зоидов Абдуаҳад Саломович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, ки дар роҳи асосӣ ҳаракат мекард, бархӯрдааст. аз шиддати расиш сабукрав мувозинати ҳаракатро гум карда ба воситаи нақлиёти тамғаи Дев Дамас рақами қайди давлатиаш TG 5720 RS02, ки дар канори роҳ беҳаракат истода буд, бармехӯрад. дар натиҷаи ин садама мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Спринтер марди 47 сола сокини ҷамоати Куруши ноҳияи Спитамен аз ҷароҳати ҷисмонӣ бардошташ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, ронандаи сабукрави Мерседес Бенз Абдуаҳад Зоидов ва мусофири ҳамин нақлиёт марди 42 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳамчунин мусофири воситаи нақлиёти Дев Дамас марди 58 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона бистарӣ гаштанд. ё ин ки наандешидани чораҳои бехатарӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш TG 0111 J02 Раҷабов Шаҳзод Субҳиддинович соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Суҷинаи шаҳри Панҷакентро ба пахши пиёдагард рӯбарӯ сохт. ном бурда санаи 21 ноябр тахминан соатҳои 14:50 ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди хиёбони Рӯдакии маркази шаҳри Панҷакент қоидаҳои ҳаракат дар роҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро дағалона вайрон намуда дар самти ҳаракаташ ба пиёдагарди ноболиғ писарбачаи 9 сола, ки роҳро аз ҷои ба пиёдагард муқаррар шуда мегузашт, роҳ надода ӯро пахш менамояд. дар натиҷаи ин қоидаистезии дағал ва беинтизомии ронанда пиёдагарди ноболиғ ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта баъди дастрас намуданд ба беморхона ба ҳалокат мерасад. шумо рӯи пиёдагар ба истода ва роҳ надодед мегузарад гуфта? Не, вай истодагӣ буд, ман фикр кардам гузашта мерам. Вай давида биромад сразу. Тез давида биромад. фосила чанд метр ба дидед ки кӯдако гузаштоса буд? 10-15 метр. сурати ҳаракататон чанд буд? медонед тез будед не? Не, хеле тез набудам.
ба ҳамин монанд бозрасии давлатии автомобилӣ дар шоҳроҳи душанбе хуҷандчаноқ пахши пиёдагардро ба қайд гирифт. Санаи 25 ноябр тахминан соатҳои 8:20 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Хундай Саната рақами давлатиаш 3434 БА Наҷмуддинов Хайриддин Сайфиддинович соли таваллудаш 1984 сокини ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҳангоми ҳаракат дар километри 289 шоҳроҳи душанбе хуҷандчаноқ ҳудуди ҷамоати деҳмои ноҳияи Ҷабор Расулов аз ӯҳдаи дораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард Раҳимов Наимҷон Нодирҷонович соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки аз тарафи рост ба чапи роҳ мегузашт пахш намудааст. Дар натиҷа пиёдагард ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Аз рӯи ҳодисаҳои мазкур маводҳои аввалиндараҷаи тафтишотӣ тартиб дода шудааст. Бо манзури ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд аз ронандагони воситаи нақлиёт махсусан ронандагони ҷавон хоҳиш ва талаб менамояд ки ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ қатъиян риоя намоянд ва ҳеҷ гоҳ суръати ҳаракатро аз меъёри муайяншуда зиёд накунанд. тамошобинони арҷманд, ин буд чанд маълумот аз фаъолияти милитсияи Суғд. ташаккур ба шумо ки тӯли чанд дақиқа барномаи моро тамошо кардед. эҳтиром ба қонун ва риояи он бигзор дар зиндагӣ шиёри мову шумо бошад. ҳайати шахсии милитсияи Суғд дар интихоби роҳи дурусти зиндагӣ ба шумо муваффақият мехоҳад. то дидори навбатӣ тансиҳату хонобод бошед. хайр.